салом алейкум бародаро ва хоҳарон, хуш омадед ба канали CGMCTG. мо тоб мошинаи беҳтарина ба шумо пешкаш мекунем. Нигоҳ кунед, инҷо сар мекунем мошинаи номери 1 ози дар бозори Корон ҳамин рафтеса. ина гиронаш кардем, гӯш мекунем тамом. Здравствуйте, мы рады представить вам машину Джек. Желаем вам приятной работы. ҷа вақте овоз меброя, мисол овоз кор кард, ҳама ҷаҳата сад фоишид гирон мешавад, кор мекуна. Инҷа гирон мешавад, мисол лапкаша меҷиқи кор мекуна. аввалу охирша худи закрипка мекуна, лапкаша мебардора, риштара мебара. Инҷа метавона мисол овозша баланд куна, баланд мисол плюс баланд, минусаш паст мекуна, минус паст мекуна. ида тарафе ки знаки бару ида тарафаи барда ин размери чира паст мекуна. размери чӣ мегӯянд, закрипкара баланд хеле майдаву калон мекуна размера. агар вақте кофти кнопкаро ҳамаша мисол кнопкаи якҷояшид нафаҳмидид ки беҳтарин мошина кардагаан овозша ина мисол ҳама ҷата мекушид, дига кофта нашид мекови намеёвиш, дига иҷа кнопкаи спроси дорад, рестарт айсар меҷиқиш, ина ё ресет дорад. мисол айсар заводской мошинара заводской мекунад, автоматически бо алич мекунад, тоза мекунад. ина 4 рақаме дидест шумо дар рӯи экран, ин ҳамун чиша закрипкаша бисёр мекунад. ин овозша мекиша, гирон мекунад, овози қайчира мекиша, ин овозша мекиша, гирон мекунад. инҷа кнопка вариаташ ва вақти ҷиқидан мисол ина овозша меброяд. хеле кнопка мисол дорад, аввали дарза закрипкаша мекиша, ин кнопка, ин охири дарза закрипкара мекиша. ин свободная, баъд ин сеюмги кнопка свободная хат мешавад, свободная духт без закрипка. ин лапкара вақте меҷиқи, вақте корбучи дар мебардориш худаш вақте мехезад бо ҷоша меса. ин толка закрипка, ин автоматически, яъне тоб метавонем мисол. дар канал обуна шавед, лайк монед, дар номерои болои экран занг занед. паноҳтон ба худо то видеои дигарӣ.